дар вилояти Суғ кишти шоли оғоз гардида аст. Кишти онро аз даҳаи сеюми моҳи апрел шурӯъ намуданд. То имрӯз беш аз 2000 гектар шолиро киштанд. Дар ин бора сардори шӯъбаи истеҳсолӣ аз сарраёсти кишоварзии вилояти Суғ хабар медиҳад. Гуфта мешавад, ки ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои шоликори вилоят, махсусан дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Канибодон ва Ҷаббор Расулов заминро омода карда ба кишти шоли шурӯъ кардаанд. дар соли 2022 нақшаи кишти шолӣ 8070 гектар буд. 8070 гектар мебошад. طبق маълумоти раёсатҳои кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилоят ба санаи 13 меи соли ҷорӣ кишти шолӣ дар майдони 2804 гектар гузаронда шуд, ки ин 34.7% дурнамои пешбинишударо таъмин намуда, дар вобаста аз боду ҳавои мусоид кишоварзони вилоят киштро идома дода истодаанд. ин ҷавон Салимҷон Умаров мебошад. Вай аз ноҳияи Деваштич барои кӯмак ба шоликорон ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров омад. Агар 1 гектар заминро ба кишти шолӣ омода кунад, 400 сомони маблағ ба даст меорад. Ба хотири ба даст овардани маблағ, Салимҷон Умаров имрӯз ҳамроҳи дӯстонаш барои омода кардани замин дар минтақаи галамайдони ҷамоати деҳотӣ Ёва кор мекунад. Бар ивази кори пурмаҳсулаш маблағ ба даст меорад. Ин корро 5 сол мешавад, ки дар мавсими кишту дарави шолӣ иҷро мекунад то зиндагиашро пеш барад. Ман o'zimni vatanimda buni bemalol ishlayman, bemalol dam olaman. ҳарчанд кироякор ҳастам, аммо дар ватани худам бемамоният кор мекунам. сари вақт ба хонам рафта, аз вазъияти оилаам бохабар мешавам. кӯдаконамро мебинам ва аз дидорашон сер мешавам. нағз зиндагӣ мекунам. барои ман ин кор писанд аст нисбат ба муҳоҷират дар кишвари дигар. Салимҷон Умаров баробари чанд нафар дигар аз дӯстонаш дар майдони ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёва замини шолиро ба кишт омода мекунад. Бояд гуфт, ки аллакай дар ҳудуди ин ҷамоат беш аз ба 100 гектар замин шолӣ киштанд. То охири мавсим мебояд дар ин минтақа 850 гектар шолӣ кишт карда шавад. Муҳиддин Уронов, масъули соҳаи кишоварзӣ дар ҷамоати деҳоти Ёва мегӯяд, ки ҳоло новобаста аз баланд будани арзиши доруҳо беш аз 1000 нафар шоликорони деҳот ба кишт омодагӣ мебинанд. аз ин кишти шолӣ мо қариб 39,000 тонна истеҳсоли шолӣ мекунем. ҳоло мана шароити хай ҳозир вақт ба мана сӯзишворӣ сал қиматтар, доривори қиматтар ба ин нигоҳ накарда кишоварзони мана ҷамоат шолӣ киш карда истодиам. ҳоло зиёда аз 100 гектар шолӣ киш карда шуд. мо ҳам интизорем, ки мо асосан 120 рӯза мегӯем, кинҷаи Ёва мегӯем, ҳамине киш мекунем. худатон назм медонтон, ки дар шаҳри Хуҷанд яке аз бомазатарин гурунҷо ба ҳисоб меравад. фақат ҳамин шароит, ки мана худатон дастон сӯзишворӣ сал қиммат, доривории минералӣ органикӣ қиммат, ҳамин соф сал вазбинӣ ки шолӣ киштосемин, лекин ба ин мушкилиҳо нигоҳ накарда мана кишоварзони ҳамин ҷамоати Ёва шоликорон мана шолӣ киш кардосиянд. кишоварзони ин ҷамоат мегӯянд мувофиқи нақшаи шоликорон имсол аз ҳар гектар замини шолӣ то 40-45 сентнерии шолӣ ғунучин мекунанд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бошад, аз рӯи дурнамо дар мавсими имсола 2500 гектар кишти шолӣ гузаронда мешавад. мутахассисон мегӯянд, агар обу ҳаво мусоид ояд, аз ҳар гектар то 5 сентнерӣ ба даст овардани ҳосил вуҷуд дорад. асосан ин кишти шолӣ ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Аш, Ҷаббор Расулов, Конибодон, Спитамин, Панҷакен ноҳияҳои шоликор ба ҳисоб мераванд дар вилоят. боз барои гирифтани 2/3 ҳосил аз як замин соли ҷорӣ баъд аз кишти асосӣ кишоварзони вилоят бояд дар майдони зиёда аз 600 гектар кишти шолӣ гузаронанд. ин баъд аз гирифтани ҳосилҳои кишти барвақти картошка, кишти дар майдонҳои кишти ғаллаҳои тирамоҳӣ, ҳамин баъди истеҳсоли ҳамин маҳсулотҳо кишти такрорӣ гузаронда мешавад.
масъулини сароисти кишоварзии вилояти суғд иттилоъ медиҳанд ки пас аз дарави ғалладонагиҳо боз кишти такрории шолӣ ба роҳ монда мешавад. кишти такрории шолӣ дар майдони беш аз 600 гектар гузаронда хоҳад шуд. ҳадафи асосии таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти босифат махсусан биринҷ арзёбӣ карда мешавад. гузориши мафнуншукур ва саид мухтори саиданвар барои барномаи иттилоотии хабар.